Ассалому алейкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад шуморо бо муҳимтарин рӯйдодҳои ҷиноятӣ дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ки милитсияи суғд ошкору пешгирӣ намудааст шинос менамояд. Сархати гузоришҳои барнома чунин аст. мусодираи хокаи тилло аз сокини ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ. қаллобӣ дар самти хариду фурӯши чиптаи ҳавопаймо. 12,000 гуфт. 2,000 мо худмоварӣ мекунем, пеш метаем гуфт. Баъд 10,000 вай фирма худаш метаҳад. Садамаи пурфоҷиа, ҳалокати 4 ҷавон дар авҷи камолот. ғоратгар ба даст афтод. Намедонам боли алама мама чӣ коре кардостӣ намедонистам. боздошти чорводуздон дар Бобоҷон Ғафуров ва Конибодом. овози гов буромад ба аскар биён гӯспанд нест. Пагашби мошин кистиму рафтиму амно боркада гуром рафтим. барои чӣ маҳсаби гуво интихоб кардед? Ҳамун наздик бесуда буд. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. Фаррух Зокиров, сокини 45-солаи ҷамоати ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро барои ғоратгарӣ дастгир намуданд. зеро баъди муноқиша бо ҷавони 26-сола бо истифодаи зӯроварӣ аз киссаи ӯ 6450 сомонӣ тасарруф кардааст. ҳодисаи ҷиноятӣ санаи 6 май дар рӯзи равшан соати 8 дар кӯчаи Абдуманнон Насриддинови ҷамоати деҳоти ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров содир шудааст. шаҳрванд Зокиров Фаррух Ҳайдарович соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми дораи воситаи нақлиёт бо баҳонаи роҳ надодан барои пешгузарӣ ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira Шариф Халилови 26-соларо дар рӯбарӯи ошхонаи мақсуди дилҳо манъ намуда дар баробари баҳзи лафзӣ, муноқиша ва латукуб менамояд. Зимни часпу талоши ҷисмонӣ бо истифодаи зӯроварӣ аз киссаи Халилов тасарруфи 6450 сомонӣ пули нақд ҳаракати фаъолона ва қасдонаи дигари ҷиноятӣ аст ки дар фарҳанги ҳуқуқи ҷиноятӣ ғоратгарӣ бандубаст шуда бо хусусият ва дараҷаи хавфи барои ҷамъият доштааш ҷинояти махсусан вазнин эътироф шудааст. сабаби ин пула тасарруф карданатон чӣ буд? барои чӣ гирифтед? Намедонам боли алама мама чӣ коре кардостӣ намедонистам. муроҷиати ҷарбдида ба мақомоти милитсия ғоратгарӣ будани ҷиноятро ошкор сохт. ҳарчанд дар аввал гумонбаршуда Фаррух Зокиров кӯшиш мекард ҳаракати тасарруфкориашро пинҳон кунад, аммо милитсия бо ҷамъоварии далелҳо аз ҷумла дарёфти маблағи пулии тасарруфшуда исбот карда тавонист ки дар кирдори гумонбаршуда аломатҳои таркиби ҷиноят ҷой дорад. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. рафтори ғалат роҳи гумонбаршуда Зокировро ба маҳбасхона тахту ҳамвор намуд. равшанбек ҷураеви 25 сола сокини ҷамоати деҳоти кӯруши ноҳияи Спитамен маротибаи сеюм барои мардумфиребӣ дар курсии айбдорӣ менишинад. ин навбат ӯ бо ваъдаи дастрас намудани чиптаи ҳавопаймо рафиқи худро фиреб дода зиёда аз 6000 сомонӣ ва дар ҳолати дигар аз як нафар зан гӯё барои озод кардани фарзандаш аз ҷавобгарӣ 3000 сомонӣ гирифтааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Спитамен назорат аз болои шахсони пешсудшуда имкон дод мардумфиребии шаҳрванд Ҷураев Равшанбек Бердиёрович соли таваллудаш 1995 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти кӯруши ноҳия дар ҳолати аввалини такрори кажрафторӣ ошкор шавад. Ҷураев Равшанбек Бердиёрович ду ҳолати ҷинояти қаллобиро дар ҳудуди ноҳияи Спитамен содир кардааст ки ин ҳолатҳоро пурра тафтишот муайян намуда нисбати номбурда бо ду ҳолати ҷиноятӣ содир кардааст. парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст, айни ҳол тафтишот идома дорад. Равшанбек Ҷураев ҳамчун пешсудшуда дар қайди профилактикии нозири минтақавии милитсия меистод. назорат аз болои рафтори ӯ ва барқарор кардани алоқа бо атрофиёнаш маълумотеро дастрас намуд ки Равшанбек Ҷураеви пеш ду маротиба барои қаллобӣ судшуда аз одати бад дил наканда ин навбат аз вазъияти ба амал омада вобаста ба дастрас намоии
чиптаи ҳавопаймо ба самти Федератсияи Россия сӯистифода бурда бо ваъдаи корбудкунӣ дар ҳамин самт бо роҳи фиреб ба боварӣ Баҳром Назарқулов сокини ҷамоати деҳоти Куруш даромада аз ӯ маблағи пулӣ гирифта ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. Ҷураев равшан гуфт ки ҳамин як фирма ай бе 12,000 гуфт 2,000-ша мо худмонварӣ мекунем пеш метиҳем гуфт баъд 10,000-ша вай фирма худаш метиҳад баъд вай билета харида вай мебарад гуфт. ман ҳозир пулам нест гуфтам вай ягон кас гирифта те ҳозир гуфт. Чанд пулатон гирифт? Аз аввал то охир 6,200 сомон. ҳолати мазкур ҳарчанд ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки қаллоберо инъикос намояд, ҳадафи асосии он ҳушдор додан ба шаҳрвандони азми сафар ба давлатҳои хориҷа дошта мебошад, то ин ки бо умеди дастрас намудани чипта аз хизматрасонии ҳар гуна одамони тасодуфӣ, миёнараву ҳаннот истифода набаранд. боварӣ дорем ки муаммои ҷой дошта ҳалли худро хоҳад ёфт ва ҳоҷат ба саросемагӣ надорад. дар рафти тафтишот муайян карда шудааст ки ба ғайр аз фиреби Баҳром Назарқулов гумонбаршуда Ҷураев тақаллубкориро боз нисбати рафиқи дигари худ раво дида аз набудани ӯ дар манзили иstiqоматиаш истифода бурда бо нақли ҳолатҳои бардуруғ ба боварии модари охирон Гулбаҳор Турсунова даромада 3000 сомонӣ ба даст оварда ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода мебарад. услуби қаллобиҳо гуногун мазмун бошанд ҳам қасдона будани онҳо аён ва дар меҳвари ҳаракатҳои ҷиноятӣ маблағи пулӣ гардиш мехӯрад. пулое ки борои қаллобӣ ба даст оварӣ дар куҷо истифода бурдед? формула бозӣ тотализатор бурдед? ҳамаша бой додед? мавриди зикр аст ки Равшанбек Ҷураев моҳи октябри соли 2020 бо ҳукми суд барои содир намудани қаллобӣ ҷазои ғайриҳабсӣ дар намуди ҷарима гирифтааст ва дидаву дониста вазъияти худро ногувор сохта дар ҳоле ҷинояти нав содир намуд ки ҷазои нисбаташ татбиқшударо адо накардааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. тасарруфи молу чорво маъмултарин намуди дуздӣ аст ки асосан мардуми деҳот хавф доранд. ҳафтаи равон дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди ҷамоати ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба фаъолияти гурӯҳи сенафараи чорводуздон нуқта гузоштанд. ба ҳамин монанд дар шаҳри Конибодом боизи гарм дуздии моли калони шохдор ошкор гардид. фаъолияти бо барори оперативии ҷустуҷӯӣ шӯъбачаи милитсия дар ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро дар кушодани ҷиноятҳои дуздии чорво дар минтақаи маъмурӣ муваффақ гардонида ба ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки гурӯҳи муташаккили аз 3 нафар афроди пешсудшуда созмонёфта шаҳрвандон Муллобоев Хуршед Маҳмудҷонович соли таваллудаш 1999, Ҷамолов Парвиз Фарҳодович соли таваллудаш 2000 ва Ҷураев Файзулло Урунбоевич соли таваллудаш 1974 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нуқта гузошт. خطی فیضلا که روزانه سکتر کده رفتیم دیدیم شبش فرداشنده اومدیم خورشید تلفن کنیم آمد ماشین کده رفتیم گرون بار کدیم شبانه ساعتی 9 چند سر گوسفند؟ 7 سر چیکار کردید بعد؟ خانه خورشید آمده رفتیم баъди тасарруфи 7 сармоли майдаи шохдор аз ҳудуди ҷамоати ғозиён ва муроҷиати ҷабрида ба мақомот ки санаи 3 май ба вуқӯъ пайваст, милитсия дар пайи муайян ва дастгир намудани дуздон шуда комёб гардид. иттифоқи сенафараи дар ҷиноят гумонбарро мақсади ягона ба даст овардани маблағи муфт муттаҳид кардааст. онҳо барои пайдо кардани макони қуллаи дуздибоб рӯзона гирду атрофро сайри иктишофӣ намуда ҳадафи интихобшударо шабона бо истифода аз сабукрав ба яғмо мебурданд. همونجوری رفتم یک آقل بود از بیننده همونو رفتم و پگشت به ماشین کشتیم و رفتیم و همونو بار کرده گرم رفتیم. ҳар се гумонбаршуда Муллобоев, Ҷураев ва Ҷамолов дар дуздӣ манфиатдор буда иҷрои уҳдадориҳои ба зимма гирифта онҳоро ба ҳадаф мерасонид. чунончи санаи 3 май тахминан соати 21:30 аз оғилхонаи Наимҷон Сангинов сокини ҷамоати деҳоти Ғозиён 7 сар моли майдаи шохдорро тасарруф намуда 6000 сомонӣ зарар мерасонанд ки баъдан бо мусоидати милитсия зарар барқарор гардид. تا افطار کنم و برام سانه مالای درارم خانه مادر رفتم دو در اسندر آن سویتر بیان که ساعت 10 شد آواز گاو برآمد با عسکر بیان گوسفند نیست گرفته رفتیم.
дар идомаи коркардҳои оперативию тафтишотӣ ва криминалистӣ собит шуд ки дастгиршудаҳо Парвиз Ҷамолов ва Хуршед Муллобоев моҳи апрел 6 сар моли майдаи шохдори ба сокини шаҳри Хуҷанд тааллуқ доштаро низ бо арзиши 5000 сомонӣ дар ҳудуди ҷамоати ғозиён тасарруф карданд. маҳз беҷазо мондан ва манфиати муфт ба даст овардан гумонбаршудаҳоро ба иқдомҳои тозаи ҷиноятӣ роҳнамоӣ карда ба ҷамъияти онҳо Файзулло Ҷураев мепайвандад. бо дастгир шудани иттифоқи сегонаи ҷиноятӣ ки ба тасарруфи чорвои сокинони ҷамоати деҳоти ғозиён машғул буданд, хавфи расонидани зарари молумулкӣ бартараф, ҷиноятпешаҳо аз ҷомеа дур карда шуданд. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Конибодом нагузоштанд ки чорводуз ба мақсад расад. баъди муроҷиати ҷарбида ки дарёфт кардани моли калони шохдорашро аз милитсия дархост мекард, баррасии саривақтии муроҷиат сабаб шуд ки дуздӣ боизи гарм ошкор шавад. дар ҷинояти мазкур шаҳрванд Ашрапов Зафар Зарифҷонович соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи шаҳри Конибодом гумонбар аст ки ба модагов манбаи ризқдиҳандаи ҳамшаҳрии худ Амон Ҷумаев даст андохт. خطن خواب بودگی همین سرند بودگی همین سر عمرگی کشته برافتگی ҳодисаи дуздии санаи 16 май дар дили шаб тахминан соати 1:30 содир шудааст. гумонбаршуда Зафар Ашрапов аз ҳудуди заминҳои саҳроии бригадаи рақами 14 ба номи Энаҷон Боиматова воқеъ дар ҷамоати деҳоти Пулотони шаҳри Конибодом ки дар масофаи наздик ба ҷои зисташ ҷойгир аст, як сармоли калони шохдор тасарруф намудааст ки 9000 сомонӣ арзиш дорад. ҷузъиёти фарқкунандаи ин ҷинояти қасдона дар он аст ки гумонбаршуда дар шаби бозор чорворо дуздида мақсад дошт ба аввалин харидор онро фурӯшад, аммо милитсия аз ӯ пеш гузашт. гуфтамед ҳамонед ки дар ҳамон вазъият чанд сар гов буда онҷо? 3 сарша дидам. барои чӣ маҳз ҳамин говро интихоб кардед? ҳамон наздик дестуда буд. махомоти тафтишотӣ яке аз омилҳои асосии дуздида шудани молу чорвои хонагиро дар беназорат гузоштан дар заминҳои саҳроӣ ё дашту боғҳои кушод медонад ки аз чунин фурсати муносиб дуздон моҳирона истифода бурда моликияти шаҳрвандонро ба яғмо мебаранд. гумонбаршуда Зариф Ашрапов гузаштаи доғдоркунандаи ҷиноятӣ дошта соли 2019 дар Федератсияи Россия барои дуздӣ суд шудааст. такроран рӯй овардан ба пешаи ҷиноят ӯро аз неъмати озодӣ муддате бенасиб хоҳад кард. кормандони шӯъбаи минтақавии раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ду ҳолати бастани аҳди ғайриқонунӣ бо металл ва сангҳои қиматбаҳои табииро ошкор намуданд. дар як ҳолат фурӯхтани хокаи тилло бо иёри 90% тиллои таркибӣ ва дар ҳолати дигар фурӯши санги қиматбаҳои лал ва санги табиии намуди корунд ошкор ва далелҳои шайъ мусодира гардид. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи минтақавии раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҳолати ғайриқонунӣ ба фурӯш баровардани хокаи тиллои холис бо иёр ё пробаи таркибии 90% ки ба гурӯҳи металлҳои қиматбаҳо дохил шуда мутобиқи қонуни ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон доду гирифти он аҳди ғайриқонунӣ эътироф шудааст ошкор намуданд. ба аҳди ғайриқонунӣ иқдом намуда шаҳрванд Қурбонов Нуралӣ Раҳимович соли таваллудаш 1989 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Пастиғави ноҳияи Кӯҳистони Мастчоғ мебошад. ма аз ҳамон моҳи апрел мешиштем як қадаёба. қадаёро рафша мешиштем ҷамъ карда хабовардам хеле дастгир шудем. дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз гумонбаршуда 19,8 грамм хокаи тиллои холис мусодира гардид ки бар ивази 8100 сомонӣ фурӯхтааст. ташхиси иёргарӣ хулоса додааст ки хокаи мазкур бо 90% тиллои таркибӣ ба гурӯҳи металли қиматбаҳо дохил мешавад. ёдрас мешавем ки дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон барои доду гирифти санг ва металлҳои қиматбаҳо меъёрҳои бо қонун мустаҳкамшудае мавҷуд аст ки риоя накардани он ҷиноят мебошад. аз ин лиҳоз аз рӯи далели ошкор гардида тибқи талаботи моддаи 284 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. мавзӯи дигар дар мавсими тобистон ҳодисаҳои ғарқшавӣ бо иштироки ноболиғон аз далелҳоест ки милитсияро бетараф гузоштан наметавонад. дар шаҳри Гулистон ҷиҳати пешгирӣ аз ин гуна ҳолат дар соҳили баҳри Тоҷик хатсайри пайраҳадорӣ ташкил намуданд ки ташрифи ноболиғонро дар ҷойҳои барои оббозӣ хавфнок пешгирӣ менамояд.
қарор доштани ноболиғон дар минтақаҳои барои обозӣ номувофиқ ҳолати ташвишоварест, ки ҳодисаҳои фоҷиавии ғарқшавиро дар пай дорад. фасли тобистон ҳамчун мавсими обозӣ ва авҷи чунин ҳодисаҳои нохуш аст. бо мақсади пешгирӣ аз ин гуна ҳолатҳои изтиробангез, нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Гулистон бо ҷалби масъулини кумитаи ҳолатҳои фавқулода нақшаи чорабиниҳои пешгирикунандаро тартиб дода дар баробари вохӯрӣ бо наврасон минтақаҳои ғайри обутобгоҳи соҳили баҳри Тоҷикро назорат мебаранд. санҷиш ва корбарии гурӯҳи корӣ нишон медиҳад, ки новбаста аз мавҷудияти обутобгоҳҳои махсус баъзе аз шаҳрвандон барои халосӣ аз гармои тобистон дар мавзеъҳои хавфнок обозӣ мекунанд. милитсияи шаҳри Гулистон аз ташрифи ноболиғон бероҳбалад ба нуқтаҳои ғайри обутобгоҳи соҳили баҳри Тоҷик нигарон аст ва ҳамарӯза дар ин самт корбарӣ менамояд. масалан, зимни чунин як санҷиш 5 ноболиғи 9 ва 10 сола аз назорати волидон дур ба обозӣ машғул буданд, ки ба шӯъбаи милитсия дастрас ва баъди суҳбатҳои инфиродӣ ба волидон супорида шуданд. ҳатто бо мефаҳмидем бачаҳои беназорат рафтаги шаҳр. мулоқоти навбатии гурӯҳи муштарак дар мавзӯи пешгирӣ аз ғарқшавӣ ва риояи қоидаҳои бехатарии обозӣ бо волидон ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Гулистон баргузор гашт. ба иштирокчиён оиди оқибати муносибати бепарвоёна ҳангоми интихоби ҷойи шиноварӣ, мавзеъҳои ғайри обутобгоҳ, дарё, обанбор, каналу ҷӯйборҳои шиддатнокии обаш баланд, ки метавонад ҳар лаҳза барои ғарқшавӣ мусоидат намояд, маълумот доданд. чун таътили тобистона фаро мерасад, аз хонандагон даъват ба амал оварда шуд, ки вақти холигии худро беҳуда нагузаронанд. дар баробари худомӯзӣ, агар майли обозӣ кардан дошта бошанд, беҳтараш дар обутобгоҳҳои махсус, ки таҳти назорати наҷотдиҳандагонанд, талаботи худро қонеъ созанд. чунин чорабиниҳои маърифатӣ дар дигар муассисаҳои таълимӣ низ баргузор карда шуда. илова бар ин, дар соҳили баҳри Тоҷик милитсияи шаҳри Гулистон хатсайри пайраҳадории сафарбар намудааст, ки ташрифи ноболиғонро пешгирӣ менамояд. ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг ташвишовартарин ҳолатҳоеанд, ки аз риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ сарчашма мегирад. ҳафтае гузашта садамаи пурфоҷиа дар ноҳияи Мастчоҳ 4 нафарро аз ҳаёт маҳрум кард. ҳамчунин дар шаҳрҳои Конибодому Панҷакент пахши пиёдагар бо оқибати марг ба қайд гирифта шуд. навор ва тафсилоти ҳодисаҳо дар гузориши навбатӣ. риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ дар як межа задан метавонад зиндагиро тағйир диҳад. чуноне ки бо ҳамин сабабҳо дар ноҳияи Мастчоҳ садамаи пурфоҷиа риштаи умри 4 нафарро канд, ки ҳамагӣ ҷавон ва дар авҷи камолот буданд. санаи 14 май тахминан соати 20:45 дақиқа ронандаи автомашинаи боркаши тамғаи КамАЗ Муллоев Абубакр Нуруллоевич, соли таваллудаш 1987, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти росторовути ноҳияи Деваштич, ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Хуҷанд ба самти ноҳияи Мастчоҳ дар километри 347 роҳи нақлиётгарди Душанбе Хуҷандчаноқ, ҳудуди ҷамоати деҳоти Палдораки ноҳияи Мастчоҳ бо мақсади гардиш намудан ба тарафи чап, чораҳои бехатарии ҳаракати роҳро наандешида ба воситаи нақлиёти аз самти муқобил ҳаракат карда истода тамғаи ВАЗ 2106 таҳти идораи Ҳасанбек Алиеви 28 сола сокини шаҳраки Суғдиёни ноҳияи Мастчоҳ роҳ надода гардиш намудааст, ки расиши шадид байни ду нақлиёт сурат мегирад. дар натиҷа дар баробари осеби техникӣ ва тағйир ёфтани шакли сабукрав, ронандаи ВАЗ 2106 Алиев Ҳасанбек Қосимович ва 3 нафар мусофири сабукрави мазкур Фаридун Шодиев, соли таваллудаш 1992, Сафаралӣ Охунов, соли таваллудаш 1995 ва Фаридун Давлатзода, соли таваллудаш 1998, истиқоматкунандагони шаҳраки Суғдиён ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. ҳамчунин мусофири чоруми ҳамин нақлиёт Эҳсон Қориев бо ҷароҳатҳои ҷисмонӣ ба беморхона бистарӣ шудааст. ҳодисаи роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг ҳамчунин дар шаҳрҳои Конибодому Панҷакент ба қайд гирифта шудааст, ки аз наандешидани чораҳои бехатарӣ аз ҷониби ронандагон ба вуқӯъ пайвастанд. санаи 4 май тахминан соати 4:30 дақиқа ронандаи автомашини тамғаи Мерседес Бенз Ғозиев Абдусаид Саидбекович, соли таваллудаш 1978, сокини ҷамоати деҳоти Мастчоҳи ноҳияи Мастчоҳ, ҳангоми ҳаракат дар километри 43-юми роҳи нақлиётгарди Хуҷанд Конибодом, ҳудуди деҳаи ҷаҳонзеби ҷамоати деҳоти Лоҳутии шаҳри Конибодом, бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагарди 61 сола Мурод Тоҳиров, сокини маҳаллиро, ки аз тарафи чап ба рости роҳ мегузашт, пахш намудааст. кӯшиш барои ҳифзи ҳаёту саломатии пиёдагар натиҷа надод, зеро аз шиддати бархурд дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад.
ба ҳамин монанд дар натиҷаи бетаваҷҷӯҳии ронанда ба самти ҳаракат санаи 13 май тахминан соати 20:30 дақиқа риштаи умри пиёдагар Солеҳ Солиҳов соли таваллудаш 1966 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ворӯи шаҳри Панҷакент канда шуд. Ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra Шодиев Меруҷиддин Муллобоевич соли таваллудаш 1961 дар километри 69-уми шоҳроҳи Панҷакент Хуҷанд бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста муқобили самти ҳаракати роҳ баромада пиёдагарди дар канори роҳ ҳаракат карда истодаро пахш намудааст, ки аз ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштааш дар беморхона ба ҳалокат мерасад. ин ҳодисаҳои фоҷиавӣ, ки тафтиши пешакиашон идома дорад, иштирокчиёни ҳаракати роҳ бахусус ронандагонро ҳушдор медиҳад, ки зимни идораи воситаи нақлиёт ба худбоварӣ роҳ надиҳанд ва ҳангоми нишастан пушти чамбараки мошин бо диққату эҳтиёткор бошанд. бинандагони азизу арҷманд, ин буданд хабарҳо аз фаъолияти милитсияи суғд барои имрӯз. мо теҳиягарони барномаи милитсия хабар медиҳад ба шумо изҳори сипос мекунем, ки давоми барнома моро ҳамроҳӣ кардед. дар ҳамкорӣ бо милитсия бар зидди ҷинояткорӣ муқовимат нишон диҳед, то ин ки афроди нохалафу ҷиноятпеша дар муҳити мо ҷой наёбад. то дидори навбатӣ хайр.